салом бинандагони азиз ва хуш омадед ба барномаи ахбори озодӣ ки дар пахши мустақим тақдиматон мешавад. Имрӯз 10 январ аст ва шуморо ба тамошои ин хабару гузоришҳо даъват мекунем. мақомоти кӯлоб таркиши мошини раиси маҳаллии ҳизби ҳукимро амали ҳадафмандона унвон дода як нафарро дастгир карданд. сарнавишти Шаҳбози Шарифбеки боздошт шуда маълум нест, аммо наздиконаш мегӯянд аз ягона ноновари хонавода маҳрум шуданд. Дорвома меовард ба ҳамо диёти дорвои мана дунун месид сенун месид меоварма. ва хабарнигори телевизиони Алҷазира дар Ғаза воили Даҳдӯҳ боз як узви оила писараш Ҳамзаро ки ҳамроҳаш кор мекард ба хок супурд. ҳамсарам ва писаронам Маҳмуду Шому одам кушта шуданд. чӣ тавр ман инро таҳаммул кунам? мақомот дар шаҳри Кӯлоб оташ гирифтани мошини раиси ҳизби Халқи демократӣ дар шаҳри Кӯлобро таркиш номида онро ҳамчун қасди куштор таҳқиқ доранд. рӯзи 5 январ мошини хидматии Салим Сайвализода дар манзили зисташ дар деҳаи Тудакафш таркида умаҷроҳ гардид. як манбаъ аз мақомоти тафтишотӣ дар Кӯлоб гуфт ки аз маҳалли ҳодиса боқимондаҳои маводи худсохти таркандаро пайдо карданд. як сокини 28 солаи деҳаи Тудакафш бо гумони даст доштан дар тарконидани мошини раиси ҳизб боздошт шудааст. мақомот ӯро рӯзи гузашта дар фурудгоҳи Душанбе пеш аз парвозаш ба Русия дастгир карданд. 4 нафари дигар дар ин робита бозпурсӣ шуданд. ҳанӯз маълум нест ки ҳадаф аз тарконидани мошини раиси маҳаллии ҳизби ҳуким дар Кӯлоб чӣ будааст, вале манобеъи Радиои Озодӣ гуфтанд ки эҳтимоли робита доштани ҷавони боздоштшуда бо гурӯҳҳои тундрав таҳқиқ мешавад. пахши як навори эътирозии ҷавоне аз амалкарди мақомоти шаҳри Ваҳдат барои хонаводаи ӯ дардисари зиёдеро эҷод намуда пои ӯро то боздоштгоҳ кашонд. Шаҳбози Шарифбек сокини шаҳри Ваҳдат моҳи октябри соли гузашта аз шеваи ҷалби бародараш ба хидмати ҳарбӣ ва бадрафторӣ нисбати бибиаш шикоят намуда ҳамчунин аз раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон ҳам гила карда буд ки қонуншиканиҳоро дар кишвар намебинад. ҳамон зане ки наберааш аз латукуб шуданаш нигаронӣ намуда буд, ҳоло мегӯяд рӯзҳои сахтеро пушти сар мекунад. ҷузъиёт дар гузориши ҳамкорони мо Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло. ин зани 83 сола аз тақдири норӯшани наберааш нигарон аст. бо гузашти қариб 3 моҳ аз боздошт наметавонад ӯро бубинад. омадиан инеми кампире ки 2021 сиёнка кард ай шаҳри Ваҳда омадиан латукубуш кардиан рӯи замин кашидианша ина. Шаҳбози Шарифбек дар ин навор ки 15 октябри соли гузашта ба шабакаҳои иҷтимоӣ роҳ ёфт, аз шеваи ба артиш бурдани бародар ва латукуби бибиаш шикоят дошт. бародарро ба артиш бурданд ва Шаҳбозро дар пайи нашри навор боздошт карданд. Дамутика кор мекард. Ҳаман кар давлен чидум, ҳам духтар ки мо давлен дадам, вале бо духтар ман давлен чида. ҳар дорвома меовард. ба ҳамо диёти дорвои мана дунун месид сенун месид меоварма. бибиҷон мегӯ набахо мегӯ охи бибиҷон ман дар куҷо кор кунам ҳамин бима сер кунам майли мо кӯдаке ёше мегардем охи бибин чира хали мекунам ана додан некаро дорум. яъне ки ягона ноновари хона ягона шумо нигоҳ мекард Шаҳбоз буд. биби Шаҳбоз дар 30 километри шаҳри Душанбе дар деҳаи одилии ҷамоати Симиганҷи шаҳри Ваҳдат ҳамроҳ бо духтару набераи мактабхонаш ба сар мебарад. рӯзонам 20 собади бача чикор кунам дона бача бугум охи я аваришта барат дошта бошам мишка надорам бетоҳибу ман бурам дар пеш бая гардани кардкунам уят ами духтарам як будаки качано боли мактаб мехона мактаба фаридад мегем бра мактаб мегам намехонам то акаман наброрам мегам ман мактаб намерам мактаб намехонам гадои мекунам баунам оварда додиянма оварда талховаи бомакова. талошҳои ӯ барои дидори наберааш бенатиҷа монданд. ҳамин духтарам рафта дубор қоғаз дода ҳам бачаи коли чиз гирифтагия ҳамин қоғаз дода дубор даромада дидаша ман худам надидамша няке ки чара рифта баъши мераса намешами худам гирия мекунам ним ҳамнодам мегардам гирия мекунам чара рӯз ки меояда пеши мохи ана худам надидам тамоман надидамуш. ягон бор талош кардем ки рафта биненаш? талош кардем аммо қоғазам надорам. қоғаз надорам. бе қоғаз намемонам ку. Шаҳбози Шарифбек ятими кул буда то ҳол хонадор нашудааст.
қаблан манобаи радиои озодӣ гуфта буданд ки рӯзи 26 октябр нисбати ин ҷавон бо иттиҳоми ифротгароӣ аз тариқи интернет парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. бибияш мегӯяд ба ифротгаро будани наберааш бовар надорад ва аз мақомот талаб дорад ҳарчи зудтар ӯро раҳо кунанд. баъзе ҳуқуқшиносон ки навори норозигии Шаҳбозро аз амалкарди мақомот диданд, бар ин назаранд ки оғози парвандаи ҷиноятӣ нисбати ӯ беасос аст. чунки дар ҳаракатҳои ӯ ягон амалҳои экстремистӣ ва ифротгароӣ дида намешавад. оғози парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи ифротгарӣ нисбати Шаҳбоз аз он дарак метиҳад ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати ҳар як шаҳрванде ки ҳуқуқ ва манфиатҳои худашро ҳимоя менамояд, аз адолат, ҳақиқат ва аз болои ягон амалҳои ғайриқонунии мансабдорон шикоят кунад, нисбати ӯ бо моддаи ифротгарӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда мешавад. дар додгоҳи шаҳри Ваҳдат гуфтанд парвандаи Шаҳбоз ҳанӯз ба ин ниҳод нарасидааст ва он дар мақомоти умури дохилӣ дар баррасӣ қарор дорад. дар шӯъбаи корҳои дохилаи шаҳри Ваҳдат аз шаҳри парванда худдорӣ карданд, вале ин зан ки чашм барои наберааш аст, мехоҳад ҷузъиёти парвандаро донад. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. шумо барномаи ахбори радиои озодиро тамошо доред. имрӯз 10 январ раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо вазири корҳои хориҷии Туркия мулоқот кард. Ҳакан Фидан бо сафари расмӣ дар Душанбе қарор дорад. ҷонибҳо зимни вохӯрӣ таҳкими бештари ҳамкориҳоро дар ҳама арсаҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн, махсусан иқтисодӣ ва иҷтимоӣ зарур шуморида ҷонибдории худро ҷиҳати фаъолтар кардани ин раванд иброз доштанд. дар ин вохӯрӣ ҳамчунин ба вазъи сиёсӣ дар Афғонистон ва Фаластин ҳам дахл шудааст. пеш аз он имрӯз мулоқоти вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷдин Муҳриддин бо Ҳакан Фидан доир шуд. дар суҳбати ҷонибҳо ҳамкорӣ дар бахши сиёсату иқтисод, сармоягузорӣ, маорифу тандурустӣ, амният ва мубориза бо терроризм баррасӣ гардид. ҳамкорӣ дар чорчӯби созмонҳои байналмилалӣ ва минтақаӣ аз масъалаҳои дигар буд. барномаи ҳамкорӣ байни Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистону Туркия барои солҳои 2024-2026 низ имзо шудааст. зимни бостоби ҷанг дар Ғаза боз 2 хабарнигор кушта шуд. аз оғози ҷанги Исроил алайҳи гурӯҳи фаластинии Ҳамос, яъне аз моҳи октябри соли гузашта то имрӯз тақрибан 80 рӯзноманигор ва кормандони расонаҳои хабарӣ ба ҳалокат расиданд. созмони милали муттаҳид аз марги бесобиқаи кормандони расонаҳои хабарӣ изҳори ташвиш кардааст. Зарангези Наврӯзшоҳ дар бораи фоҷиаи раҳбари шӯъбаи телевизиони Алҷазира дар Ғаза нақл мекунад ки 5 узви оилаашро аз даст додааст. маросими видои раҳбари дафтари телевизиони Алҷазира дар Ғаза Воил Даҳду бо писараш Ҳамза Даҳду дуввумин хабарнигори шабакаи Алҷазира аст ки рӯзи якшанбе кушта шуд. марги писар ғами Воил Даҳду ва хонаводаи ӯро даҳчанд кард. вай моҳи октябр дар пахши мустақим аз марги ҳамсар, писари 15-сола ва духтару наберааш хабар ёфт. писараш Яҳё захмӣ шуд. худи хабарнигор ҳангоми кор моҳе пеш ҷароҳат бардошт. чӣ тавр кас метавонад ки хабари марги писари бузургашро таҳаммул кунад, он ҳам баъди аз даст додани чанд узви оила? ҳамсарам ва писаронам Маҳмуду Шому одам кушта шуданд. чӣ тавр ман инро таҳаммул кунам? писари Даҳду Ҳамза ҳамроҳ бо Мустафо Турай, корманди оҷонсии Франс Пресс, ҳангоми бозгашт аз сабт мавриди ҳамлаи ҳавоии Исроил қарор гирифт. низомиёни Исроил ба Reuters гуфтанд онҳо як террористро шиносоӣ ва ҳадаф қарор доданд ва аз гузоришҳо хабар ёфтанд ки 2 гумонбари дигар ҳам маҷрӯҳ шудааст. ин 2 нафар аз охирин хабарнигорони кушташуда дар ҷанги Исроил дар Ғаза ҳастанд. шумори рӯзноманигорони ҷонбохта дар ин ҷанг дар таърих бесобиқа будааст. бино ба омори Кумитаи дифоъ аз хабарнигорон, дар маҷмӯъ дар ин ҷанг 79 рӯзноманигор, аз ҷумла 72 журналисти фаластинӣ, 4 исроилӣ ва 3 лубнонӣ кушта шуданд. омори баланди куштори хабарнигорон Созмони Милали Муттаҳидро шадидан ба ташвиш овардааст. намояндаи расмии ин созмон ахиран дигарбора талаб кард ки журналистонро ҳадаф қарор надиҳанд ва ба таъқиби онҳо хотима дода шавад.
журналистон ҷони худро дар хатар мегузоранд то ҳақиқатро ба ҷаҳониён бирасонанд ва ҳоло дар шароите ки онҳо қарор доранд иҷрои ин кор то рафт душвортар мешавад. сафорати исроил дар вашингтон ин вазъро шарҳ надодааст, вале қаблан як намояндаи он гуфта буд ки нирӯҳои ин кишвар ҳаргиз барқасдона хабарнигоронро ҳадаф намегиранд. вале натиҷаи таҳқиқоти гурӯҳии расонаҳо ин иддаои исроилро зери суол мебарад. ин таҳқиқ дар моҳи гузашта маълум кард ки бар асари тирборони Исроил моҳи октябр хабарнигор Исом Абдулло кушта шуд. зоҳиран ин ҳамла огоҳона сурат гирифта, бино ба натиҷаи таҳқиқ Исроил маҳалли ҷойгиршавии гурӯҳи хабарнигоронро медонист. ин як тамоюли вайронгар аст. вақте мебинем ки хабарнигор наметавонад кори худро анҷом диҳад. бомборонҳои бесару сомон монеъ иҷрои рисолати хабарнигории онҳо шудааст. ба гуфтаи ӯ дар шароити ҷангӣ кору хабарҳои рӯзноманигорони маҳаллӣ ҳаётан муҳим аст. дар ҳоле ки дар ғаза Ваил Даҳду боз як фарзандашро ба хок месупорад, додгоҳи байналмилалии ҷиноӣ ба созмони хабарнигорони бидуни марз гуфт ҳангоми таҳқиқи ҷиноятҳои ҷангӣ ҷиноят алайҳи журналистонро ҳам тафтиш хоҳад кард. бармегардем ба Тоҷикистон. як сокини ноҳияи Масҷо иддао дорад ки писари беморашро мақомот ба хизмати ҳарбӣ фиристоданд. ба гуфтаи Равшан Сафаров, бемории писараш Даврон Сафарзода на фақат ба худаш, балки ба саломатии дигарон ҳам хатар дорад. Фарзон Муҳаммадӣ дар ин бора гузориш медиҳад. Равшан Сафаров тақрибан 2 моҳ боз талош дорад ки писари нав ба аскарӣ рафтаашро баргардонад ва ба табобат фаро гирад. ӯ мегӯяд писараш бемории илтиҳоби ҷигар ё худ гепатит дорад, аммо масъулини комиссарияти ҳарбии ноҳияи Масҷо бо ин вуҷуд ӯро ба хизмат фиристодаанд. ҳам хел кардам, хулосам бачаро арасия тин кардем, омад ҳамин расид, дандонаш бисёр дард кард. писарчиро гуфтам ки худам 2 сол хизмат кардам, ман медонам хизмат чӣ хелай, равлучам дандонти кан пага ҳамин ҷанда ҳички тирғамата намехӯрад. Дандонкунӣ мерад, ҳамин хай пеш аз дандонкунӣ мегӯд ки рава анализ спорт. Мерад анализ меспорад ки касал мебурад. онҳоро мегӯям ки ту мумкин нест хизмат рафтанат. Мумкин нест. Бо коғаз дод, бо вақти гусаликунӣ худам омадам комиссарияти ҳарбӣ ҳамо Шамсиддинов гуфтагӣ вай буда. Гуфтам ки ҳама хелана коғазаш вай вообще эътибор негирифт, гуфт ки ҳамин ман вазифам фиристондан, он тараф худашо разбирас мекунам. Равшан Сафаров дар дасташ дасти кам 2 санади тиббиеро дорад ки бемор будани писараш Даврон Сафарзодаро таъид мекунад. ба таъкиди ӯ баъди ба хидмат рафтанаш ҳам вазъаш бад шудааст ва ҳоло дар табобатхонаи қисми низомияш бистарӣ шудааст. ин сокини ноҳияи Масҷо ҳоло ба чандин мақомотҳои назоратӣ муроҷиат кардааст ва ба як муроҷиати ӯ аз додистонии ҳарбӣ посух омадааст. дар посухи додистонӣ навишта шудааст ки бояд барои дақиқ кардани бемории Даврон Сафарзода санҷиши ҳамаҷониба гузаронида шавад. вале ба шикояти падараш санҷиш бо сабабҳои гуногун тӯл мекашад. ва блогери тоҷик Салмон Ҷумабоев аз толори мурофиа озод карда шудааст. додгоҳи ноҳияи Симоновский Москав рӯзи 9 январ эълон кард ки дархости мақомоти тафтишотӣ барои боздошти блогери тоҷикро рад кард ва блогер ба ҳабс гирифта намешавад. дар ин бора сухангӯи додгоҳҳои Москав хабар додааст. Салмон Ҷумабой, шаҳрванди Тоҷикистон, рӯзи 7 январ дар Русия бо гумони барангехтани бадбинӣ ва пас задани шаъну шараф боздошт шуда буд. ба иддаои кумитаи тафтишотӣ зодаи Тоҷикистон бо нашру пансозии наворҳои саҳнасозӣ шуда дар шабакаҳои иҷтимоӣ духтарони дорои чеҳраи славяниро таҳқир мекард ва шаъну шарафи онҳоро пас мезад. худи блогери тоҷик ин иттиҳомро нисбати худаш беасос донист. дӯстони азиз, бо ҳамин барнома имрӯзи ахбори озодиро ба поён мебарам. ташаккур аз якояки шумо ки ин 15 дақиқа бо мо будед. чун ҳамеша шумо метавонед хабарҳои бештарро дар вебсайтамон озодӣ.орг дастрас намоед. ҳамчунин саҳифаҳои радиои озодӣ дар фейсбуку, инстаграм, тикток ва одноклассники дар хидмати шумо азизон аст. агар хабар ва ё аксу наворе доред бароямон фиристед. то мулоқоти фардо худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдор.